Бинандагони азизу арҷманд, ассалому алайкум. Шоми ҳар яке шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. Ҳамешагӣ барномаи тиббии тавсияи табибон аст, ки тариқи телевизиони ҳафт ситора манзури ҳар яке шумоёни азиз гардонида мешавад. То ҷое ки шумоён худ хуб медонед, мо дар ҳар барнома оиди як намуди беморӣ бо табибони варзида суҳбат мекунем ва хотиррасон мекунем, ки барнома бо ҳамкории маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим рӯи кор меояд. Пас аз чанд лаҳза бошад, меҳмони барномаро мо бароятон ошно мекунем. Бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. Ин навбат дар меҳмонии мо муҳтарам Қодиров Илҳомҷон, духтури равоншифо, асабшиноси маркази саломатии рақами дуи шаҳри Хуҷанд ташриф оварданд. Ва хуб, духтур, ташрифатонро хайрамақдам мегуфтем. Ва то ҷое ки тамошобинони азизи мо худ хуб медонанд, ин нахустин вохӯрии мо нест. Аллакай мо маротиби чандум аст, ки бо шумо оиди ин ё он намуди беморие суҳбат мекунем ва маслиҳату тавсияҳои шуморо то ба бинандагони азиз мерасонем. Ва худ пӯшида нест, ки рӯзҳои охир гармии ҳаво, гӯем, ба назар мерасад ва мо тасмим гирифтем, ки як мавзӯи роҳандозӣ карда бошем, ки вобаста аст ба осеббинӣ аз офтоб ва инчунин аз зарбаи офтоб. Ва ман инҷо аслан мехостам, суҳбати мо аз он оғоз шуда бошад, ки гармӣ, таъсири гармӣ дар ҷисми инсон чӣ нақше мебошад. Аввало арз мекунам, салом ба тамом бинандагони телеканали ҳафт ситора. Раҳмат, ташаккур барои даъваттон. Хоб, мо мегӯем, оиди офтоб гап бизанем, агар бисёр аз рӯи равоншифоӣ мо аввал ҷиҳатҳои нағзиша мегӯем ва ҷиҳатҳои бадиша. Ман агар офтоб намебуд, зистан ҳам набуд. Офтоб ҳаст, ки тамоми мавҷудоти зинда дар ин дунё зиндагӣ мекунанд ва мешавад, ки ба воситаи ҳамин гармии офтоб дили мо низ гарм мешавад. Баробари бедор шудан мо аввалин ба рӯи хуршед нигоҳ мекунем ва ҳамон рӯшноӣ худ на танҳо ҷисми мо, балки рӯҳи моро низ бедор мекунад. Барои ҳамин ҳам, агар аз рӯи нуқтаи назари равоншифо гӯем, офтоб беҳад, гӯем, ки як ситораи зарурӣ аст, ки ҳам ҷиҳати рӯҳии мо, ҳам ҷиҳати равонии мо ва ҳам ҷиҳати ҷисмии мо, гӯем, ки як нерӯи бузург гирад. Ва сониян, агар офтоб аз ҳад наздик шавад, баъд зарари худро мерасонад. Барои ҳамин ҳам офтоб бисёр меъёри андозаи байни мо худро медонад. Аммо мешавад, ки вобаста ба табиат тапиши гармии офтоб баланд мешавад ва вобаста ба баланд буданаш, албатта, ба организми мо осеб оварда метавонад. Умуман, аз ҳисоби офтоб мо мегӯем, яъне ки мана мавзӯъ оид ба зарбаи задани офтоб, яъне ки зарбаи задани офтоб, яъне ки шулӯи ҳамон шуои офтобе, ки баланд аст, ба инсон албатта таъсири манфии бадан мерасонад вобаста ба гармии ҳаво. Барои чӣ? Барои ин ки дар организми мо механизме ҳаст, ки гармии организми моро мӯътадил месозад. Дар майнаи сари мо гипоталамус гуфтагӣ, гӯем, ки як ҷое ҳаст, ки муқаррарии тасфи бадани моро нигоҳ медорад. Аммо ҳамамо маълум аст, 36,6 ин тасфи мӯътадилии организми мо ва вобаста ба гармии барзиёд, ки агар аз ҳамин тасф баландтар бошад, ба организми мо таъсири манфии офтоб расонида метавонад. Одатан зарбаи задани офтоб ба он шахсоне вобаста аст, ки бисёр дар таги офтоб, гӯем, ки мегарданд. Дар ин ҳолат метавонанд буд кӯдакон, метавонанд одамое, ки бисёртар дар кӯча кор мекунанд, маҳсули корашон, гӯем, ки кӯча дар рӯи назари офтоб. Ва барои ҳамин ҳам гармӣ, аз ҳисоби гармӣ бадани мо, мо гуфтем, ки, гӯем, ки як механизме дорад, ки мӯътадил медорад тасфи бадани мо. Ҳамон механизм вайрон мешавад. Фаъолияташ гум мешавад. Фаъолияташ гум мешавад, барои ин ки аз ҳисоби гармӣ мо ҳамон медонем, мо арақ мекунем. Ин яке аз, гӯем, ки қувваҳои ҳифзкунандаи организми мо аст, ки баробари арақ кардана мо ҳамон шамоле, ки мешавад, тани моро хунук мекунад ва тасфи моро, гӯем, ки бар мӯътадилӣ нигоҳ медорад. Аммо Мешавад, ки ҳамин қобилияти организми мо вобаста ба гармии барзиёдкӣ ва ё вобаста, гӯем ки, ба кам истеъмол кардани, гӯем ки, моеъ метавонад ба организми мо таъсири манфӣ расонад. Барои чӣ? Аз ҳисоби гармии барзиёдкӣ оби барзиёдкӣ тани мо меравад ва ҳамон микроэлементҳои зарурию моее, ки, гӯем ки, бояд дар тани мо бошад, кам мешавад ва хун ба ғафзшавӣ меояд. Вақте ки хун ба ғафзшавӣ меояд, яъне ки таркиби моеи хун кам мешавад, хун ба ғафзшавӣ меояд, организми мо аз кислород сер намешавад. Бинобар ин якчанд алоимҳо дида мешавад баъд аз сари аз ҳисоби норасогии ҳаво. Ҳатто мешавад, ки аз сабаби задани офтоб одам метавонад беҳуш гардад ва, гӯем ки, бадан худашро хунук кардан, гӯем ки, оғоз мекунад. Не, оғоз мекунад як тараф, қудраташ намерасад. Қудраташ намерасад ва вобаста ба ҳамин беҳолӣ, бемадорӣ, беқувватӣ мешавад, ки дилбеҳазурӣ, ҳатто қайд мекунад. Хел баъд организм оҳиста оҳиста лоғар мешавад, метавонад аз ҳуш равад. Ва инҷо гуфта метавонед, доктор, ана ҳамин аломатҳое, ки шумо алон гуфта гузаштед, дар кадом ҳолат мешавад? Вақте ки ҳарорати беруна чанд, вақте ки ба чанд мерасад, чунин аломатҳо дида мешавад? Масалан, чун аллакай хуб қайд кардед дар оғоз ва бинандагони азизи мо ҳам хуб медонанд, ки меъёри ҳарорати ҷисми инсон ин 36,6 аст. Вақте ки ана ҳамон ҳарорати беруна аз чанд боло шавад, аллакай чунин аломатҳо дида мешаванд, то оне ки худро ҳифз намоянд? Ҳамон вақте ки аз тасфи бадани мо болотар аст, аллакай ин аломатҳо дида мешавад. Барои чӣ? Барои ин ки ғайри, гӯем ки, буҳрони зарбаи задани офтоб бо ҳаст буҳрони зарбаи задани гармӣ. Ин ду чиз дигар аст? Дигар аст, фарқияте дорад. Зарбаи задани офтоб вобаста ба офтоб аст, зарбаи задани гармӣ, ин гармии селоба мегӯянд боз, ва ё аз ҳисоби норасогии ҳаво мешавад, ки шумо дар як ҷои маҳкам бимешинед ва гармии ҳамун мавзеъ барзиёдкӣ аст ва дар он мавзеъ норасогии ҳаво аст. Боз ҳам бисёртар ин ҳолат дар бачаҳое, ки мисол мо ҳозир мана дида метавонем, бачаҳое, ки машқ мекунанд, бисёри вақт машқи интенсивӣ мекунанд, машқи варзишии интенсивӣ мекунанд ё ки кори интенсивии вазмӣ мекунанд ва организмашон қобилияти хунук кардан надорад ва вобаста ба ҳавои норасогии гармии ҳамун метавонанд ба зарбаи задани гармӣ дучор шаванд. Барои ҳамин ҳам зарбаи задани офтоб вобаста ба офтоб аст. Вақте ки офтоб бе ягон монеагӣ ба шумо омода мезанад ва гармӣ, зарбаи гармӣ, ин вақте ки шумо як макони сарбастае, ки дар он ҷо вентилятсия нест, яъне ки гардиши ҳаво нест, шамол нест, дар он ҳолат метавонад ҳамин ба ҳамин ҳодиса оварад, барои ин ки норасогии ҳамон кислород мешавад ва қобилиятнокии организм ба хунук кардани организм сустӣ мекунад. Бисёри вақт мо агар тақозо кунем, кӯдакҳо ба ин чиз бисёртар дида мешавад. Барои чӣ? Барои ки дар кӯдакҳо ташаккулёбии ҳамун ҳифзи организм, яъне ки ба воситаи хунук кардани организм, нисбатан костатар аст, оли пурра нарасидааст ва дар калонсолон низ ҳамин чиз дида мешавад бисёр вақт. Барои ҳамин ҳам дар зарбаи гармӣ ва зарбаи, гӯем ки, офтоб одатан дар кӯдакҳо бисёр, дар одамои калонсол бисёр. Барои чӣ? Барои ин ки ҳамин қувваи ҳифзи, гӯем ки, хунук кардани организм, яъне ки термостати организм сустӣ мекунад, вазифаашро нағз иҷро намекунад ва дар ин ҳол метавонад дар организм дида шавад. Инҷо ман бисёр мехостам, доктор, андешаи шуморо оиди оне ҳам то ба тамошобинони азиз расонида бошем. Баъзеҳо андеша доранд, ки вақте ки чун гармӣ мерасад, мегӯянд, ки ман бояд зери шуои офтоб, яъне зери нури офтоб истам, ки аз ин ё он дард халосӣ меёбам. То чӣ андоза ин андешаҳо дуруст аст? Акун мо олӣ гуфта будем, ки албатта таъсири офтоб ҷиҳатҳои мусбӣ ҳам дорад, вале ҷиҳатҳои манфӣ ҳам дорад. Барои ҳамин ҳам ҳама вақт меъёрро риоя кардан беҳтар. Аз ҳама беҳтарин таъсироти шуои офтоб ин давраи саҳар ва давраи бегоҳ. Ҳеҷ гоҳ аз соати 10 то соати 4-и бегоҳ дар офтоб буданро мо тавсия намедиҳем. Офтоби давраи саҳарӣ ба кӯдак ҳам фоида дорад, ба одами калонсол ҳам фоида дорад. Он активатсияи витамини Д-ро мекунад, ки ин витамин Д қариб ки 2000 намуди мубодилаҳои моддаҳои организмо вобаста ба ҳамин витамин Д аст. Ва аз ҳад бар зиёдкии шуои офтоб метавонад ба бемориҳои саратонӣ оварад, хусусан ба бемориҳои саратони пӯст. Барои ҳамин ҳам мо аз соати, гӯем ки, наздики 9 то соати 4 бегоҳ тавсия намедиҳем, ки дар офтоб бошанду. Яъне ки, гӯем ки, мардум маъмул шудааст вожаи загар гирифтан, яъне ки ин аслан нодуруст аст. Агар дар кор бошад, шуои офтоб давраи саҳарӣ бигиранд ва давраи бегоҳ. Есть, гӯям, русӣ ҳолатҳое ҳаст, ки мо мегӯем ванночки, солнечные ванночки, боз ҳам дар мардум маъмул аст. Ин давраи саҳару давраи бегоҳ аст. Анакун як чиз, ки одатан баъд аз ҳамин ҳолат, яъне ки вақте ки буҳрони гармӣ мешавад ё ки буҳрони зарбаи задани офтоб мешавад, одатан ин ҳолат бисёр беҳушшавикирӣ вобастагӣ дорад ва дар наздики кас нест мешавад. Ман мехостам оиди ин мавзӯъ камакак гап занам, яъне ки чӣ ҳолат, чӣ кор кардан дар кор, аввалин ёрӣ шуда гузарад. Якум, бояд мо либосашро тунук кунем. Ҳамин одаме, ки беҳуш шудааст ва ё ғалтидааст, мо либосашро бояд тунук кунем. Дуюм, пойҳашро каме бардорем, то оне ки хун равад ба сар ва дарҳол ба ҳуш ояд. Барои чӣ? Барои он ки дар вақти гармӣ рагҳои хунгард пурра кушода мешавад, дар вақти хунукӣ, баръакс, рагҳои хунгард танг мешаванд. Вақте ки рагҳои хунгард кушода мешаванд, ҳамон тонуси рагҳои хунгард вайрон мешавад ва аз он сурохиҳо ғизо ба майнаи сар намеравад. Барои ҳамин ҳам мо бояд пойҳоеро камтар бардорем. Ғайри он, агар дар дастамон об бошад, бояд дар рӯяш пошем, дар танаш пошем ва илоҷ бошад, ҳамон, гӯем ки, ягон латтачае ҳаст ё ки румолчае ҳаст, ӯро тар кунем ва пешонаш кунем. Ва агар донем, ки ба ҳуш омаду, гӯё ки як ки хуруҷ мегирад, мо бояд дарҳол камтар яктарафа кунонем. Барои чӣ? Барои ки гоҳо мешавад, ки дарҳол мепартоянд, қайб мекунанд ва ҳамон қайди кардагӣ наравад ва гулӯяшро нагирад ва ҳам забонаш наравад. Барои ҳамин ҳам ин ҳолатҳо камтар тезтар мешавад, ки дарҳол ба ҳуш оваранаш. Баъд, агар ин буҳрони офтобӣ бошад, агар бояд мо ӯро аз офтоб берун кунем, ягон ҷои соягӣ барем ва дар он ҳолат сони ёрӣ расонӣ кунем. Агар дар ҷои офтобӣ набошад, дар як макони маҳкаму, агар ки барҳаво набошад, дар он ҳолат ин ҳодиса рух дод, дарҳол мо бояд аз он ҳолат, аз он хона берун кунем, аз он мавзеъ, мақом берун кунем. Чиро? Барои ки ҳаво намерасад. Дигарон агар тавонанд, бояд шамол поша кунанд. Барои чи? Барои ки ҳамон вентилятсияи сунъиро бояд созанд, ки ҳамон арақи танба шудагӣ тез хушк гардад. Куни набинед, ки организми мо низ, пӯсти бадани мо низ сурохӣ дорад, сурохиҳое, ки нафас мекашанд. Мо фикр мекунем, ки мо фақат нафас мекашем дар бинӣ, аммо ин гуна нест. Барои ҳамин ҳам моро тез тез ба об, худи майнаи сари мо, худи организми мо ба об тела мекунад. Ҳамин ҳамоно гармӣ шуд, мебинед, Гулистон пур аз мардум, ҳама обозикунӣ мераванд, ҳама лаби дарё мераванд. Яъне ки мо аллакай шуурамон мегӯяд, ки тез назди об рав, ва ё ки ташнагимон, аллакай ҳиссиёти ташнагӣ пайдо шуд, дарҳол об менӯшем. Дар он ҳолат, албатта, баъд аз оне ки ба ҳуш омад, бояд кам-кам об диҳем. Об, албатта, хунуки хунук набояд бошад, барои ин ки вақте ки тан гарму хунукӣ медарояд, метавонад мушакҳои дарунӣ дарҳол, гӯем ки, спазм гирад ва нафас мушкил шавад. Барои ҳамин об камтар бояд бошад, мӯътадилтар, гармтар бояд бошад, гарми гарм не, ҳамон мӯътадилтар бояд бошад. Хулос, албатта, дарҳол ба ёрии таъҷилӣ бояд занг занад ва ёрии таъҷилиро даъват кунад. Инҷо ман бисёр мехостам, духтур, маҳз дар ҳамин гармиҳо. Ба кадом нафарон тавсия намедодед, то оне ки шояд аз ана ҳамон фосилае, ки гуфта гузаштед, аз соати 11 ё 12 то 14 ё гӯем 16 ё 17-и байни рӯз дар кӯча набошанд? Ин, албатта, ба бештар нафарон маълум аст, ки кӯҳансолон аст. Ин якум нафаре, ки оно аст, якум гурӯҳе, ки дохил мешаванд. Боз кадом гурӯҳҳо ҳастанд? Шояд нафар, шояд бемориҳое бошанд, ки аз сар гузаронда истода бошанд ё зери назорати табибон бошанд, ки онро нагуфта бошанд, ки табибон, ки худро бояд эҳтиёт намоед. Пас ба кадом гурӯҳ хатари бештар дорад шуои баланди? Аслан хатаре ба ҳама дорад. Лекин боз гӯям, ки одамоне, ки бемории қанд доранд, дар онҳо, одамое, ки бемории хун доранд, ягон ин ё он бемориҳои хунӣ доранд, шахсоне, ки гӯем, ки организмашон камтар лоғар, вобаста ба тамоми дигар бемориҳо низ. Чиро? Барои он ки умуман организми мо, агар ба русӣ гӯем, водно-электролитный баланс, яъне ки мо, организми мо, ҳамин балансро нигоҳ бояд дорем. Вақте ки ҳамин бисёри бемориҳое ҳастанд, ки ҳамин водно-электролитный балансро вайрон мекунад, таркиби мувозинати обу микроэлементҳое, ки барои организм зистанаш зарур аст. Дар ин ҳолат мо бисёр вақт умуман бемориҳои, хусусан бемории қанд, бемории ғафзшавии хун, умуман тамоми бемориҳои илтиҳобӣ. Барои чӣ? Дар вақти ҳолати илтиҳобӣ хун ба ғафзшавӣ меояд. Барои ҳамин ҳам агар номбар мекунам, гӯяд, бисёре бисёр аст, барои он ки қариб ки ҳамаи бемориҳо метавонанд ба ғафзии хун оварад ва ё ки аз ҳад бар зиёд тунук будани хун бошад. Барои ҳамин ҳам тавсия намедиҳем. Мисол, бемориҳои хун доранд, ки хунашон аз ҳад бар зиёд ки тунук аст, ва ё бемориҳое ҳаст, ки рагҳои хунгардашон ноҷур, дуруст нест, рагҳои хунгардашон вазифашон иҷро мекунанд. Одатан ин бемории сактаи камхунии майнаи сар ё ки сактаи хунрези майнаи сар, одамоне, ки сактаи дил гузаронидаанд. Барои чӣ? Барои он ки дар ҳолати ғафзии хун нафаскашии мо танг мешавад, он ҳавое, ки мо бояд кашем, душвор мешавад. Умуман ман бисёр вақт мисол меоварам: агар даруни, гӯем ки, як стакон шумо як меъёри хок андозед ва дарунаш об андозед, меъёри оби андохтаатон то болои ҳамин хок бошад, он стакон тез қоқ мешавад, тез хушк мешавад, яъне ки ҳамон оби даруни ҳамон будагӣ тез раҳо мешавад. Вале вақте ки меъёри оби ҳамон рехтаи шумо аз меъёри хоки рехтаатон агар барзиёд ки бошад, ҳамон об меистад ба болояш. Барои ҳамин организми мо низ меъёр дорад. Агар меъёри об дар организми мо ҳарчанд чӣ қадар бошад, кам шавад, ҳамон қадар эҳтимолияти моро зарб задани офтобу зарб задани гармӣ дорад. Барои ҳамин ҳам мо бисёр тавсия медиҳем, ки бояд об нӯшида истанд ва меъёри ҳамин оби организми худро суст накунанд. Мисол, мардуми шарқ аслан ин одат буд, аммо ҳамин одат рафтааст. Аммо ҳозир агар мардуми ғарб баравед, шумо мебинед, ягон шахсе нест, ки аз хонааш бе як шишачаи об берун ҳамроҳ намебарояд. Албатта, ҳамроҳашон чизе ҳаст, об ҳаст. Мисол, мардуми ғарб дар рюкзакашон албатта об ҳаст. Бо худ медоранд. Меҳмоное, ки аз дигар хориҷа меоянд, агар тахмин карда бошед, албатта, ҳамашон бо ҳамроҳи худ об мебаранд. Баъд ҳамон меъёри обро нӯшидан ҳам ин як санъат аст, бояд мо ҳамонро риоя кунем. Умуман, дар як барнома мо гуфта будем, ки панҷ омили асосӣ ва панҷ доруи биологӣ ҳаст ба организм зарур ва мо меъёри ҳамонро нигоҳ дорем. Яъне ки якум ин ҳаво. Барои ҳамин ҳам дар буҳрони офтобу дар буҳрони гармии зарб задан мо бояд ҳамон ҳавои минтақаи ҷои даркори мо аз ҳаво пурҳаво бошад, аз ҳаво сер бошад, ки организми мо сер шавад. Ва дуюм ин об, яъне ки ҳамин меъёри обро риоя накардед, шумо метавонед ба беморӣ дучор шавед. Сеюм ин хоб, бояд меъёри хоб бошаду шумо хоб кунеду дам гиред, барои ин ки дар вақти хоб мубодилаҳои асосии организм шуда мегузарад. Ва чорум ин ғизои солим, дуруст будани таркиби ғизо. Чизе мегӯям, ку ба ман гӯед, ки шумо чӣ мехӯред. Ва ман мегӯям, ки шумо кистед? Барои ҳамин ҳам таркиби ғизо. Ва панҷум, ин меъёри ҳаракат. Бояд мо меъёри даркории ҳаракатро гирем, бар зиёд кам набошад ва кам набошад. Ҳамин чиз, ҳамин панҷ омил бояд дар меъёрӣ дар организм бошад. Вақте ки дар меъёрӣ аст, организм ҳеҷ вақт касал намешавад. Ва ман инҷо бисёр мехостам, доктор, боз андешаи шуморо оид як суоли дигар шунавида бошем. Ва пӯшида нест, ки байни бинандагони азизи мо инчунин гурӯҳе ё гӯем гурӯҳи ҷавонон ҳам ҳастанд, миёнсолон ҳам ҳастанд, кӯҳансолон ҳам ҳастанд. Хоҳ нохоҳ, назари мо оиди он занҳои ҷавон аст, яъне модарони ҷавон аст. Хоҳ нохоҳ, бо ин ё он коре аз хона берун мераванд, шояд дар хониш ҳастанд, шояд боз ягон кори дигар машғул ҳастанд. Вақте ки аз берун меоянд, чун тифли хурд доранд, тифли худро ба хонавода гузошта мераванд, шояд барои нигоҳи бини назди модар арӯсашон, шояд боз хоҳару додаронашон, чун он тифл тифли ширхӯр аст. Оё тиб иҷозат медиҳад ё ягон хатаре надорад, ки чун берун ҳарорат баланд аст, аз берун омадан, вақте мебинанд, ки кӯдакашон, чун кӯдак аст, ӯ мегиряд, ба модар мечаспад, то оне ки ғизо бихӯрад? Гап дар сари он ки мо оиди профилактикаи ҳамин мавзӯъ гап назадем. Чӣ кор бояд кард, ки аз ҳамин буҳрон раҳо шавад? Аввал аввал, мана ҳозир маъмул аст, пеш ин қадар, гӯем ки, набуд. Ҳозир ҳама бисёр кӯчаро бинед, ҳаст, занҳо ба ҳамроҳи чатр мегарданд, яъне ки ба русӣ гӯем, зонтик. Ҳамин вақти кӯча мебаранд, вақти офтоби гармӣ, бояд ба чатр берун бароянд, ҳаракат кунанд, дар соягӣ гарданд, дар худи офтоб нагарданд. Аммо мешавад муҳит, ки дар офтоб мешаванд. Баъд оиди ҳамин мавзӯи саволи шумо гуфтагӣ, одатан бисёри духтурон тавсия метиҳанд, мегӯянд, ки аз шуои офтоб кӯдак бояд сер шавад ва шумо бояд кӯдакро ба офтоб нигоҳ доред. Мо мегӯем, ин гуфтаашон дуруст, аммо як ҷиҳати нодурустӣ ҳам дорад. Нодурустӣ: шарт дар он нест, ки шумо дар офтоб кӯдакро нигоҳ доред, шарт дар он аст, ки рӯшноӣ бошад. Мо одатан бисёр ба модарон маслиҳат дода мегӯем, ки ҳамин оинаи хонатона пардаша мекушоед, ҳамин офтоба шуош, нураш ҳамин хонада омада зада истоданаш шарт не, яъне ки рӯи офтоб ба кӯдака монда рафтан ҳоҷат ба он не. Ҳамон нури шуои офтоб ба воситаи рӯшноӣ, мехоҳед, намехоҳед, медарояд. Барои ҳамин ҳам кӯдакатонро метавонед дар хона ҳатто аз нури офтоб сер кунед. Ҳамон рӯшноӣ ҳама нури офтоб аст. Ҳамин тапиши гармии офтоб ба кӯдакро мондан, ин нодуруст аст, ин тамоман нодуруст аст. Барои ҳамин ҳам маслиҳат, саволатон ҷой дорад. Ва албатта, ва инчунин ман дар идомаи посухи шумо боз як саволи дигар илова карданӣ ҳастам. Ва чун мо гуфтем, ки меъёри ҳарорати бадан 36,6 гуфтед, ва инро ҳама бештар хуб медонанд. Вақте ки дар берун мегардем, хоҳ нохоҳ, шояд аз он, аз меъёри ҷисми ҳарорати инсон гармии ҳаво нида мешавад. Чун боз назари ман оиди он тифл аст, оиди он модаре ки шир медиҳад. Ва оё инҷо ягон фосилае ҳаст, вақте ки модар аз берун омад, шояд барои фарзандаш пас аз 10 дақиқа пас аз он ба фарзандаш шир диҳад, шояд пас аз ним соат ё 30 дақиқа пас аз он ба фарзандаш шир диҳад, то оне ки ҳарорати ҷисми модар як ба меъёр омада бошад? Гап дар сари он ки аз ҳад барзиёд ки дар офтоб будан, мо гуфтем, оби барзиёди организмро раҳо мекунад, яъне ки ба таъсироти продуксияи ҳамун шир низ таъсироташро мерасонад. Ва аммо ҳеҷ гоҳ мо намегӯем, ки аз вобаста ба офтоб инро вобаста кунем. Не, метавонанд бемалол кӯдакшонро макунанд, ягон таъсири манфӣ надорад. Фақат як чиз: мо мешавад, ки маҷбур мешавем, мо дар офтоб бошем. Дар ин ҳолат, албатта, ҳамин чатрро истифода баранд ва меъёри нӯшокаро риоя кунанд. Тамом, ҳамин ду чиз. Ва гӯем, ки ҳамин ҳарчанде офтобам бошад, мавзеи макони мо як ҷиҳати хуб дорад, ки шамол дорад. Вале мардуми Душанбе мегӯянд, ки шамоли сӯхт, боди суғдӣ мегӯянд. Барои чи? Барои ки монда ҳамин боди суғдӣ ҳаст. Аммо ҳамин боди суғдии мо низ гарм аст, аз шуои офтоб гарм шудааст, таъсирдааст. Аммо ҳамун бод хубӣ дорад. Вақте ки мо арақ мекунем, ин гуле гуфтем, ки қувваи ҳифзи мо ва ҳамин шаббодаи мо ҳамин арақи моро хуш мекунад. Агар ҳамин арақи мо хуш нашаваду Рафтаан гирад, организми оба гум кардаан гирад, дар он ҳолат моро ба сустию лоғарӣ мебарад. Бисёр аз ҳисоби зарб задани офтоб одам ба дурунравӣ дучор мешавад, ки ин аз ҳад боз ҳам зиёдтар таъсироти манфӣ дорад, барое ки организм оби тану ва электролитҳоро гум мекунад беҳад. Гӯем ки барои ҳамин ҳам бо ба модарон бисёр вақт тавсия медиҳем, ки ҳатто гарм селе ҳам шудагӣ набошад, дар фарзандон ҳамчун профилактика давоми рӯз ҳар қадаре бошад, камкак аз ҳамон оби регидрон тайёр карда диҳанд. Барои фарзандонашон. Ва ё ин ки мо оби ширин тавсия намедиҳем, оби ширин тавсия намедиҳем ва бисёртар ба шахсони калонсолону ба бисёртар мардҳо, гӯем ки, такя карда мегӯям, ки масъалаи нӯшокии спиртнокӣ низро тавсия намедиҳем. Дар рӯзи гармӣ, умуман дар ҳавои гармӣ тавсия намедиҳем, барои ин ки ғалшавии хун зиёдтар мешавад ва таъсироти манфии негативӣ низ зиёдтар мешавад. Одатан мардҳо аз нӯшокии ҳамон, гӯем ки, ҷав, ба шево пиво истеъмол мекунанд ва фикр мекунанд, ки онро истеъмол мекунанду танашонро хунук мекунанд, аммо ин гуна нест. Ҳар қадар нӯшокиро мехӯранд, ҳамон қадар баръакс оби танро гум мекунанд ва ғавсии хун меоварад ва ба сустӣ меоварад. Ва ман инҷо бисёр мехостам, доктор, оиди ин мавзӯъ истода бошем. Мутаассифона, то ҷое ки тамошобинони азизи мо ҳам худ хуб медонанд, фурсати мо начандон тӯлонӣ аст ва мо инҷо, гӯем, ба ҷамъбасти барнома наздик ҳастем ва бисёр мехостам як суоли ҷамъбастӣ аз шумо шунавида бошем. Албатта, инро бештар нафар мегӯянд, хонавода, модарон мегӯянд, падарҳо, бобо, модаркалонҳо ба фарзандонашон мегӯянд, агар фарзандашон духтар бошанд ё писар бошанд, бештар ба духтарҳо ин чунин таъкид мекунанд: «Хуб, фарзанди азизам, наберии бобо, хуб, духтари азизам, дар соя, яъне аз соя истифода кун, аз ҷойҳои соя роҳ гард, то оне ки рангат сиёҳ нашуда бошад». Инҷо ман бо ана ҳамин суоли охирон мехостам суҳбатамонро ҷамъбаст карда бошем, яъне оё воқеан ҳам таъсири нури офтоб ба тағйир ёфтани ранги пӯсти инсон таъсири худро мерасонад ё ин танҳо як сухане аст, ки барои эҳтиётии фарзандон мо мегӯем? Не, албатта, ҳамин ҳар чизе ки дар офтоб аст, тез вайрон мешавад. Ман мо гуфтем, ки новобаста вай ҷисми зинда аст, новобаста ҷисми мурда аст, бар зиёд ки дар рӯи офтоб будан нодуруст аст. Албатта, пӯсти мо, умуман дар организми мо меланин гуфтагӣ ки вай ҳаст, гормон ҳаст, ки вобаста ба ҳамун будани ҳамун пӯсти тани мо ранги худро тағйир мегирад. Ва мо мардуми мана, гӯем ки, зангӣ ҳастанд, сиёҳӣ ҳастанд, ман мардумро тақсим мекунем ба зард, сурх, сафед. Ин аз рӯи нуқтаи назари тиббӣ ҳаст ин чиз ва ҳамин ранги бадани мо аз вобаста ба ҳамин меланин аст. Ва офтоб ҳамун ҳар қадар меланин зиёд бошад, ҳамон қадар таъсири офтоб метавонад ранги моро сиёҳ кунад. Одамое ҳастанд, ки худашон сафедпӯстанд, вақте ки офтоб мезанад, баданашон сурх мешавад, сиёҳ намешавад. Барои ҳамин ҳам одамое ки худашон тарҳи рӯшон, гӯем ки, камтар, гӯем ки, мардум мегӯям ки мулат, яъне ки камтар сиёҳӣ доранд, гандумӣ мегӯянд, ана гандумӣ мегӯянд, вақте ки офтоб таъсирашро мерасонад, метавонанд камтар ба зангиҳо монанд шаванд. Барои ҳамон ҳам таъсири офтоб ҳаст. Боз ҳам вақте ҳамин бибиҳо мегӯянд, калонҳо мегӯянд, мо ба ҷавонон тавсия медиҳем, албатта, дар ин ҳавои гармӣ ва дар тобиши баланди офтоб ҳамроҳи чатр бошанд, ба чашмонашон, гӯем ки, айнакҳо кунанд, айнакҳо. Умуман шуои офтоб, гӯем ки, фақат таъсироти муолиҷавии шуои офтоб фақат давраи саҳариба ва давраи бегоҳибам камтар. Давраи саҳариба ҳамин то соати аз соати 5-и саҳар ҳамин то 7, то 8 давраи муолиҷавии офтоб ва он нерӯе ки ба организм медиҳад, қуввае ки ба организм медиҳад, басо хуб аст ва аз 7, 8 усул тавсия намедиҳем. Ташаккури зиёд. Ва инҷо мо бори дигар, доктор, барои иштироки шумо арзи сипос мекунем. Ва боварии комил дорем, ки ин тӯли чанд дақиқае, ки шумо бо мо будед ва мо ҳамроҳ то бинандагони азиз як чанд дақиқаи суҳбат доштем, аз ҳар як гуфтаи шумо агар як маълумоте гирифта бошанд, мо хеле хушнуд аз ин дидор ҳастем. Барои иштирокатон арзи сипос мекунем. Ташаккур, раҳмат. Хуб, бинандагони азизу арҷманд, инҷо мо расидем ба фарҷоми барнома. Боқӣ бо умеди тансиҳативу солимӣ бо ҳар яке шумо то барномаҳои дигар хайру хуш мекунем. Тансиҳату солим бимонед, хайр.